ассалому алайкум дӯстони азиз, созе нағзен саломати хубай духтарако. Имрӯз навори мо аз анами бинои Корбон Сити магазини шустушӯи калон пешниҳод мешава. Иҷада бовар мекунен магазина навк шудаган ҳама намуди косметика, парфюмерия, лавозимотҳои шустушӯӣ ҳамаш арзонай нархҳои оптум. Инчунин ҳозир ворид мегардем, аз иҷа ман нишон метим ки чӣ намуд аксиё доранд. Баъд доставкашон бепулай духтаро. Марамат ина нигоҳ кунен. Инамҷа чӣ намуд сабате ки мебинен аз 50 сомон сар мешавад то 1500 сомона. Беҳад интихоби сабат, косметика, чизе ки хоҳен ҳастай дар иҷа. Баъд нархошон хубай мана шустушӯи калон. Як чизи дигар тамошобинони азиз ки агар шумо мисол фармоиш доден омада натунен доставка хоҳен, пас нависен шуна доставка бепулай. Ҳар рӯз ино доставка доранд. Шумо рақамашона мемонам дар рӯи экран, доставка мекунанд. Мана имконияти омадан надошта бошен, видеовузов мекунед, интихоб мекунед, дар равакак шумода доставка мекунанд. Бинен чӣ хел аксиёи калон рафтестай дар иҷа. Мана ҳама намуди маҳсулотҳои шустушӯӣ барои хона, шампун, парфюмерия, чизе ки хоҳен дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунед. Мана нигоҳ кунен, охи чӣ хел интихоб бисёр ай, косметикаошон да гап нест, сифатҳои беҳтаринанд, нархҳои оптума донада метиҳанд. Ина марамат. Ассалома Пайгул биби, ака нағзен, созен. برای عروسک همه چیزی دلخواه خریدیم. ارزان ایجا؟ بهت ارزان. اکثر افسوده با اینقدر ارزان بوده. چیزای با صفت. همین که صفتش نست که رحمت. بهترین. тамошобинони азиз бинен чӣ хел интихоби васеъ доранд. анами қаламҳои qosh, краскаҳои qoshа присида буданд дар иҷа аз 10 сомон сар мешава. оригинало 30 сомон ая то 30 сомон марамат метавонен дархост кунен, дар ва как шумода доставка мекунанд ё ки хитон биёен. Баъд медонед чизе ки бисёр ҳозир духтарако гуфтесиян, анами солнцезащитни спрей ай ҳама ҷода 70 сомон ай, ин нуқтаи савдода 35 сомон. марамат доставка хоҳен доставка. мисол хитон омадани бошед, марамат биёин хитон. хубиши яки доставкашон бепулай духтарако. агар вақт дошта бошед, ина ватсапшон ҳаст дар рӯи экран, нависен шона видеовузов карда ҳамаи молошонам пешниҳод мекунанд, шумо интихоб кунед. мана бинен охи чӣ хел бисёр ай. баъд медонед ҳозир акса дар тональни кремо рафтестай, иҷада аз 10 сомон сар мешавад тональни крем. лекин анами шишагиҳое ки мебинен ҳама ҷода 130 сомон ай, ин нуқтаи савдода ҳамаша 50 сомонӣ кардагианд. дидед инами шишагиҳо кадомеша ки мегирен 50 сомон ки ҳама ҷода и 120 сомон, 130 сомон пешниҳод мешава. мана бинен сифатошон да гап нест, беҳад бори бо сифати хуб доранд. мана нархҳои оптовида нархи дона метиҳанд. марамат касоне ки дона мегиранд нархҳои оптовида метонен харидорӣ кунен. ина бинен анаи консилерра бисёриҳо мепурсанд, хайлайтера. мана бинен сухои хайлайтер 10 сомоне духтаро. туш, хайлайтер, қалам, пудра, чизе ки хоҳен дар иҷа ҳастай, бо ҳамаш арзонай бовар мекунен. ина помадора бинен аз 5 сомон сар мешава помада. помадошон, тушошон аз 5 сомон сар мешава. беҳтарин нархҳо. чӣ варианте дар кора иҷада ҳастай. баъдани умувалкора присида буден 35 сомон ай. бовар кунед я намуд зурай ки качествашда гап нест. иҷада боша 15 сомон ай. диден нархша чӣ хел хушрӯай. доим иҷада аксия. мана ина ё чанд сомон? ира бинен ду намуд дора 50 сомон ё ҳама ҷода 180 буда иҷада бошад 50 сомон. ина бинен чӣ хел вариантҳои зур, нархҳои беҳтарин, краска, духӣ, чӣ намуд духие ки мехоҳен, ҳам бори Хитой доранд, ҳам Дубай. мана Дубай, Туркия, ҳама намуд духиёту нешан сум сар мешавад. бинен духтаро аз 10 сомон духӣ сар мешавад дар ин нуқтаи савдо то 4000 сомона. ина мисол биёен хитон бо ай пеш бинед бо дигарай. леки агар имконият надошта бошед, видеовузов кунен, хичон нишон метиҳанд. ана баъд шампунои кӯдакона аз 10 сомон сар мешавад. нигоҳ кунед чӣ хел интихоби васеъ. дар ҳақиқат ҳам борошон нағзай. баъд анами бальзамам мекофтам духтаро беҳад хушрӯай.
ма кӯдаком да истифода бурдагим бовар кунед зури бадай нархш майдаш 15 сом буда иҷада калонуш 20 сомон ина биёен бо хутон бинен ина бинен шампуно да аксия рафте 35 сомон 25 сомон шидагиай ана қисми боло да 35 сомон 25 сомон диден бальзам шампун чизе ки хоҳен иҷада ҳастай бо нархҳои беҳтарину беҳтарин мана чӣ хеле гуфтум сабатошонам зури бадай духтарако на сабат хоҳен сабато ҳастай ана баъд сушилка касе ки сушилка кофтеста бу духтаро сушилка ай чанд сум сар меша ай 40 сомон сушилка аз 40 сомон ина бинен плойка сушилка ҳамаи чӣ дора нигоҳ кунен мана депилятор чизе ки хоҳен ҳаста иҷада ина нигоҳ кунед ҳама намуд депилятро ҳаста ҳам депилятро ай чанд сум сар мешава духтаро нигоҳ кунед ино аз 60 сомон боло сар мешава ина бо гарантия доранд диден бинен охичхе ҳамаи чиёи занона ҳаста иҷада мана ба ҳазур бо видеовузиф кунен шона нишон метиҳам борора интихоб кунен дарава как доставка мекунанд бо беплай худ доставкашон бовар мекунен ана теношона бинен теношон ай чанд сум сар меша тено ай 10 сум боло бинен туш помада аз 5 сум сар мешава тен вой тенам ай 5 сомон сар меша пудра чи пудра пудра ай 10 сомон ай 5 пудра ай 10 сомон сар мешава айна ё чанда ина 30 сомон солнцезащитный духтарако нигоҳ кунед солнцезащитный кремо аз 10 сомон сар мешавад диден ҳозир ҳама аминора кофтаиста будан ина нуқтаи савдода ҳастай баъд дизадаранто ҳам занона ҳам мардона ҳама намудуш ҳастай аз 15 сомон сар мешава нархош диден аҷоиб хушрӯ аз 15 сомон сар мешава нархошон аҷоибот ина нигоҳ кунен духёра бинен чӣ хушрӯай духёшона ҳама намуд ҳаст тамошобино касе ки эпилятор пурсидагӣ буд марҳамат як нуқтаи савдора ма шумо да тавсия метиҳам аз 60 сомон сар мешава нархошон мана бо гарантия доранд ҳама намудуш ҳаста иҷа бозори корвонай тарафи ваяй бинои корвон ситияй подвал марҳамат магазини шустушӯи калон хоҳен доставкатон мекунанд доставка беплай ина ватсапчон ҳаст дар экран нависен хоҳен видеовузиф кунен ба ҳазур ина тамошо кунен ҳама намуд аппаратҳо барои занҳо барои мардҳо ҳастай интихоб кунед доставкатон мекунанд доставкаи бепл баъд вай арзон нархошон беҳад арзонай нархошон бо омада хитон як бор дида муқоиса кунен